ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 24 апрели соли 2026 як квартираи бениҳоят зебо ва замонавӣ баҳри шумо видеонавори зинда кардем. дӯстон, касе ки хонахар бошад, ина марҳамат, наворо тамошо кунед. хона дар ана ҳамон ошонаи панҷум аст, дар анамин дом. хулосаи гап, бардорҷоно, оз якамо бахчо гап мезанад, бинед. ҳатман барои реклама дӯстон метавонед ки муроҷиат кунед. хона, мошин, замин, квартира, молу маҳсулот техникаҳо бошад, ина марҳамат, рақамҳои момондагӣ, мо дар хизмат шумо ҳастем. Дандари падис надом ин падис сахай конам навр шудкаш хонаю кансалирам хона. ана дӯстон, ворид шидем ба даруни квартира. адресҳоро мегумтон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ аст дӯстон, дар Колхози Россия. ин дом бошад доми 5 ошонага аст. квартира ҳам дар ошонаи 5 қарор дорад. дар ошонаи 5 дору як ҳуҷра 43 метри квадратӣ, нарх бошад 410 000 сомонӣ. акнун ҳолати хитон бибинем. наздик ба куҷо аст бардорҷоно? наздик ба Корвон, ба бозори Корвон, ба Саховат наздик аст. ноз ба мости 46, ба беморхонаи Сиёма низ, беморхонаи Истиқлол. хулосаи гап, нуқтаҳои хизматрасонӣ дар наздикиаш аст. иҷа бошад хонаи залаи дӯстон. бибинед, хона бароҳат, замонавӣ, дар ҷои бениҳоят хуб қарор дорад. таъмири хуб, ҳуҷраи бениҳоят равшан, яъне ки таби шумо болида мешавад. ҳай братишка, бозӣ дора, ҳай хирсандишаги хонамона савдо кардистем гуфта. ҳаммом ҳоҷатхона дӯстон якҷоя аст. ҳаммом ҳоҷатхона якҷоя. ошхонааш бошад қулай васе. ремонти хона замонавӣ, бениҳоят хуб, кондитсионер низ зайга. дом бошад доми 5 ошонага аст, наздик ба роҳи калон ва бозору мактабу боғча. хулосаи гап ки дӯстон, шароитҳои хона бениҳоят хуб. метавонед ки шумо як маротибаи дигар аз наздик рафта бинед. рақамҳои соҳибхонаро мегумтон 918 33 32 83. дар ин WhatsApp дорад ва 871 03 33 00 дар ин дастӣ аст. ина марҳамат, бардорҷоно, агар ки маҳбубтон бошад, як маротибаи дигар рафта аз наздик бо чашми сар бибинед. плюс и боз чӣ дорад дӯстон? иҷада вайфай ҳам ҳастай, кабелни вайфай. хулоса дар масъалаи интернет ҳам мушкилӣ намекашед. оби хунак, оби гарм, об ва барқ худаш иҷада хомӯш намешавад. рости дӯстон, хеле ҳолата хесасанира ба ҷои хуб, яъне ки манзили макони обода, хеле нархта ҳозӣ бениҳоят камёб аст. бардорҷоно, фурсата аз даст надиҳед. тирезаҳои калон дора ки шумо вақте ки таом мерӯғанӣ мепазен, ҳамин як кушоданда бӯи равған меравад. ана иҷаш бошад дар охир дӯстон, иҷа ҳаммому ҳоҷатхона. ҳаммому ҳоҷатхона як аст. ина фаромӯш накунед дӯстон. ҳаммому ҳоҷатхона як, яъне ки санузел. дар масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ дӯстон, ягон хел мушкил намешавад, дилтон дур наравад. акамон бениҳоят инсони хубай. як бор хатиш бишнед сари як пиёла чой, боз ҳамин нархе ки 410 та гузоштаге, боз ҳатман муомила дорад. охир ҳатман боз муомила дорад. бардорҷоно, агар ки жалка набошад, хоҳишманд ҳастам, ҳама лайкҳои беисмо фаромӯш накунед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. агар ки бошад хона, мошин, замин, квартира, молу маҳсулот техникаҳо, чизе ки ҳаст умуман барои реклама, дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. бардорҷоно, дар кор шавад, аз наздик рафта видеонавор мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. наворо тамошо кардем, лайк монем. ман миннатдор. то наврҳои оянда, худомо яро мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.